хулас ҳамаш айрӯи камеди шумо. хонаҳо ва квартираҳо аз Душанбе, аз ноҳияи Ҳамадонӣ ва аз шаҳри Кӯлоб, аз ҳар нуқтаҳо ҳаст ки бар шумо ман имрӯз пешкаш мекунам бардоро ба ҳазур бошед тамошо кунед. касоне ки хоҳишмандам дар ҳамин канали мо нав омадааст, як донаи лайкча ва ҳатман дар канал подписатсия кардан фаромӯш накунед дӯстон. шумо ҳеҷ намеравад. дӯстон, шумо агар ки хона доред ё ки мошин ё ки замин ё ки ягон молу маҳсулот техника бошад, агар метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед бардоро барои савдо кардан, яъне ки барои фурӯхтан. барои ҳамкорӣ ҳам метавонед занг бизанед дӯстон. мегзарем ба элюни якуми имрӯзамон. элюни якумон чие бардоро? элюни якумон беҳтарин хона, ду хонага ва 54 метри квадратӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, домои нав дая бардоро. ай домои нав додарҷон, баъзеҳош акаҷон, хулас як хонаи ҳолати састаянаш хуб боша пешкаш монка ина марҳамат дар дуюм ошона, ду ҳуҷра, 54 метри квадратӣ, 300 000 сомонӣ. боз муомила карда мешава бардоро. боз муомила дора. рақамҳои WhatsApp дастӣ якам марҳамат мондагиам 903 52 77 22 дастӣ ва 007 боз 07 49 72 анайда боша WhatsApp. масъалаи мағозао, мактаб, боғчао, аптекао, бозорчао, исоси ҳамаш хулас ё мушкилӣ намешавад. оби свети доимӣ. марҳамат ки мардоро 300 000 тисакамон 54 метри квадратӣ. занг бизанем, фақат харидори ҳаққӣ. дер накунед, срочно фурӯше. ба дем эълон мегзарем. як тайгар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. деҳаи Кошкара мегавардоро. деҳаи Кошкара иборат аз 5 ҳуҷра ва 14 сотиқи дигар замин дорад. шумо фикр кунед бардоро 14 сотиқи замин. хуб иҷода 100% агародкорӣ ка ҳамеша бардоро. касе ки агар бигад деҳқонӣ канам ё ки чорвои калон шохдор, молпарварӣ, гов, гӯсфанд, хулас даҳми ҷо беҳад ҷош мувофиқ ва қуллае бардоро. аммо нархи хона 570 000 сомонӣ. ҳавличаша десе бардоро. сиашка кардагӣ. боз чӣ дорад? ангур ҳам дора бардоро. ядатайга дарахтҳои мевадиҳандаам ҳаст. хулас иборат аз 5 ҳуҷра. навор аз сабабе ки беҳад дароз буд бардоро камтарак давондемаш. шумо дар ҳамин рақамҳои акамон занг бизанед хубтараш агар харидор бошед. рақамҳои 904 41 93 93 ва 900 ба +7 995 740 71 анайда бошад бардоро WhatsApp астай. масҷид, мактаб, мағоза ё хулас мушкилӣ намешавад. об ва барқи доимӣ айни ҳол. хулас фақат харидори ҳаққӣ занг бизанам. мегӯяд рафта як аз наздик бибинед. ҳолати хонаро бардоро худтон бинед чӣ хелай састаяниша баҳо буден. намехоҳед ҳолат, намехоҳед састаяни бардоро бинед дӯстон. дар кадом нуқтае набошад, дар кадом нуқтаи ҷумҳурии худмон набошад, агар ки мисли ҳамин инсонҳо хонаро бояд бифурӯши нияти фурӯхтан карда бошад, агар бародар дар аввали навор номеро мондагиай галочка хел стрелка аста, ҳамон рақамҳои худи маҳай бардоро. баъзе инсонҳо мада занг мезананд, мегӯяд ки акамо хонара чӣ хелӣ кардӣ. бардоро дар ҳар як 10 сония ё ки 30 сония мондани ҳамин навор рақамҳои соҳибхонаро худам мондагиам бардоро ҳамон вақта худшонда занг бизанед барои харидорӣ кардани хонаи ҳамон инсон. дар аввали навор ин рақамҳои худмай барои рекламаи бардоро. хулас чор тараф маҳкам дар озича зайгай бо муомила мешавад аз номи канали Авто ТВ. ба сеюм эълон мегзарем дӯстон. як тайга хонаи 233 000 монем ки 35 метри квадратӣ дар Душанбе бардор дар Зарафшон аст. хулас ана иборат аз як ҳуҷра 35 метри квадратӣ 233 000. рақамҳои мобайл ва WhatsApp ва ҳамдастӣ ака 200 04 96 66 WhatsApp ва ҳамдастӣ ака марҳам метавонед ки шумо занг бизанед. хона лекин техпаспорт дора. рӯпарӯи поликлиникаи 14. ана худи хона боша бардоро алакай люкс ка аги худтон чихак десен ҳамин қадар ки номаш цоколияй, яъне ки подвални хона. ҳамом шабинен ва ҳуҷҷатхонааш хулас беҳад нағз.
مشکلی نیست. با اعلان چهارم میگذاریم دوستان. اعلان چهارم چیه؟ باز یک دیگه خانه در دوشنبه، این هم در زرافشان است. عبارت از یک حجره و اینش باشد 41 متر کادراتی. خب 250,000 цокольни этажа мегӯякамон. хона дар таҳхона, бардоро люксаи хона, просто якам номуш таҳхона. агар ки шумо бигӯед мақсад ин маблағи ма гум нашава, мисол ай соли дига хонахар боши, агар бардор метавонӣ ки ҳамин хонаро бигирӣ дар замистон да ҳамин нархш бифурӯшӣ, да ҳамин нархи даш зуд савдо мешавад. барои гум накардани маблағи худтон мақсад акусаш ай худи шумо вобастагӣ бардоро ихтиёртон. خب رقم‌های دستی و هم واتساپ یکده مرحمت زنگ زنید 118 17 00 70 هم واتساپ و هم دستی خریدار حقی باشد مرحمت. با اعلان پنجم میگذاریم دوستان. коробка در زرنیسار، ремонтش коробка چه که اینی حالا خودتون دیدستین دوستان، در دوشنبه است. عبارت از 2 حجره در 17ام آشیانه. همه گیریم اگر 44 متر کادراتی با نرخ 240,000 سومانی. خوب اگه بینیم بردارو رقم‌های یکمون واتساپ هم دستی ремонтش без ремонт چه که خودتون دیدستین монтаж کردگی با طبع خودت گفتیم مودم فکوس میتونی خود باقی موندهش تعمیر کنی و استاد اختبار برقرار کنی در میخدی خونه دیگه واسش وابسته اختبار داره. مرامت коробка گفتین پیشنهاد کردیم. از ما پیشنهاد کردن از شما لایک و حتما در کانال ابونه شدن دوستان. یک روز نه یک روز به خونه نرمال میو ان شاء الله. با اعلان ششم میگذاریم دوستان. در گابزیانم اگر بردارو یگون گپی پاس بلانک تا باشم سراوال شما عذر. خوب کوارتیر فروشی در خوجند در چهارراه در ران دوستان عبارت از 2 حجره در یکم آشیانه کвадратش там گاب نیست و نرخش هم بردارو گاب نیست. 200,000 دکوناتگه 58 متر کвадрати. خرید کی 60 متر کвадрат. خلاص رقم 815 29 11 واتساپ یک هم دستی. ремонт дестен ҳолатша састаш бад аст. ва барқи дар ҳама ҷойни ҳол озё барқ доимия бардоро хулас ҳамин хел гап мара хел кардем. хай мағоза аптека мактаб боғча ҳамаш ҳаста, ё мушкил неста. ба 7 миллион мегзарем дӯстон. ҳатман нашоти ҳуҷҷатош ба як бор дига бипурсед. ана ки бардоро ишам мегум фикр ақидатона ҳатман дар комментария бинависед кани ҳамин меарза ё ки не бардоро. خب کوارتیر فروشی در خوجند در 8 میکرورایون عبارت از یک حجره و در آشیانه پنجم این حالا میخونه خودش قرار دارد. ремонтش علاقه коробка خودتون دیدین. آبشی 45 متر کвадраتی 186,000 سومانی. خریدار حقی مرامت که این زنگ بزنین. خلاص رقم 38 43 00 23 هم واتساپ و هم دستی. خب ремонтش بود نشده коробка ба 8 миллион мегзарем дӯстон. як тага хонаи се комнатага ки дорои 8 сотиқи замин дар Кулобҷон аст. рӯи хотири комменти бардори Кулоби коммент мисиёй фикр накунед ки ман комментариш моро аҳамия наметам бардор ҳамаша мехонам. деҳаи ҷамоат деҳана деҳаи мирапоқ дӯстон عبارت از 3 حجره و 8 سوتیق زمین 280,000 سه комната گفته سه کمان دروازش زایگی 4 طرف محکم آب و برقی دویمی وزیرشته. رقمان 177 86 55 86 و پلیس 190 تنها رقم‌های دستی است بردارم. خانه از 3 حجره 8 سوتیق زمین چسکه علویده بانیا هزم خانه علو خانه یا هست یعنی باز معامله میشه. با اعلان نهم میگذاریم دوستان. انا ایشا میگم بردارو شاید که شما باور نکنین نخواد که خیلی باشد. خانه فروشی در نویه همدانی در مسکو است که بردارو بسیار کامنت کردین اکا یگان خانه ارزون تر مقصد گل نیست. شیرونر مهنتای ما برای شما افتادبه همه وقت در خدمت شما نزد ژبی دای بردارو مسکو است که بودگی در نزد ژبی عبارت از 5 حجره боз агар учам дора ҳавича стяжка кардаги чотка мошини карочи 4 тараф маҳкам 245,000 сум 245 сумш мега фикр мекунем ки бардоро ҳамин нархи охирон шавад. хай ака
худо бо шумода арзон куна. Рақамо 013 69 16 16 ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка хардро яқки дер накунед, занг бизанед. Раҳмат. Ба 10 миллион мезирем. Бачаки ҷо рафти оли боз хона аз ноҳияи ҳамадонӣ мондагӣ явхӣ. иборат аз 2 ҳуҷра ва 7 сотиқи дигар замин дӯстон дар ноҳияи ҳамадонӣ дар кӯчаи Истанбул меган. хулас ремонтш аллакай ба худаш маълум. Акар ремонтш бардоро коробка ҳам ҳисоб кунем. ҳисоби коробка. Неки дар нош сфед кардагӣ. боз ба худаш кори майда мели чи дора, яъне ки майда чида кор дора бардоро 140,000 2 ҳуҷра 7 сотиқ замин. рақамо 919 33 39 15 WhatsApp яка ва ҳам дасти марамат кунед. дер накунед агар харидори ҳаққӣ бошад. ҳавира бояд ма бифурӯшош мега. мақсад камтарак маблағ дар кор шуда якамонда. хуб документош техпаспорт сертификаташ ҳаст. фикр мекунем ки ҳамин нархи охирон шай 140 сом. ба фикр мегарзонш намекунам. хай ки аз занг бизанем. ба илон 11 мегзарем шер бачо. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ ки иборат аз 4 ҳуҷра 4 комната, яъне дар якум ошёна 90 метри квадратӣ 90 метри квадратӣ бардоро ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, хулас ҳамаёме ҳаст. чихе ки хитон дидестен. ака бардоро агар муомила кунен мор ай чашм мебурай мега. мақсади гапм чи ай 350 сомаш мега. яъне ки рақамо 880 00 0625 WhatsApp яка ва ҳам дасти дӯстон. дар кӯчаи Саъдӣ назди бозор боғчаи кӯдакона ҳама чизи чораш хати. хулас квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтарш дар Гулбутта. бисёр шахсо медонаи кадом тарафдай. иборат аз як ҳуҷра дар дуюм ошёна дӯстон 38 метри квадратӣ ва 279,000 сомонӣ. нархи ҳамин квартира гуфтесанд. метавонед ки шумо дар ҳамин рақамо занг бизанед мардоро 932 0100 WhatsApp якамон ба ҳам дасти марҳамат кен занг бизанед. ремонташ аллакай ба худи шумо маълум. ремонти навай. роҳи масҷидӣ знак рӯпарӯи гулпарвар дӯстон, яъне ки Гулбутта мега як аз роҳи калон 500 метр ва аз бозори Корвон ҳамагӣ 1 километр разница дора бардоро. амиқа роҳ аст. марҳамат кунен касоне ки харидор ҳастанд. хоҳишмандам харидор набошен зангшон назанед када. ба илони дигим мегзарем дӯстон. илони дигимон чи ай? як тои дигар квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши Ленинград дӯстон. ҳамин доме ки шумо худтон дидестан айни ҳол и коробка аст. ҳастай нархи 45 метри квадрата ва нархи 41 метри квадрата. ин гуна ҳам ҳастай бардоро. хулас 45 метри квадратиш 253,000 ва як тои дигар 41 метри квадратӣ 240,000. аллакай 4 метри квадратӣ 13,000 сомонӣ разница фарқи сай хитон дидестин. хай дӯстон бо савдо мешавад. рақамо 870 34 46 46 WhatsApp ва 970 34 46 46. анида ҳам метавонед дар WhatsApp ҳам дасти марҳамат занг бизанед. бино лифт дора. тирезаҳои хона аз роҳи калон мақсад нигоҳ кам места чихе ки хитон дидесед. ҷои ништияк доми 8 ошёнага хонаҳо худаш бошад дар 7 ошёна. ба илони сеюм мегзарем дӯстон. як то дигар квартира фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. рӯи хотири комменти шумо бардоро оли ма маҳз худам рафта камера мекунам, насиб боша худо розӣ боша бардоро як хонаи дигар ҳаст, яъне баъри шумо зинда навориш мекунам. ин квартира дар шаҳри Ваҳдат аст. иборат аз 2 хона, яъне ки 2 дархона ва 48 метри квадратӣ 298,000 сомонӣ. доми 11 ошёнага. хулас худи ҳамин хона бошад дар 8 ошёна. рақамҳо 005 88 643 дӯстон WhatsApp яка ба ҳамдастӣ. дар пеши магазини Қуртобхонаи Олим мега бардоро аз роҳи Калон, мақсад мактаб ҳаста, супермаркетҳо назди бозор, больницаи марказӣ қарор дорад. мақсад яп ки хона ҷои хуб дай бардоро. акусша таърифи зиёд карданам шарт нест. хитонша бинед. ба илони чорум мегзарем. агар дар пеши саг бардоро, да пеши гирг сага бисёртар
تعریف کردی اما گوشه شوک دا میزنه. یک تو دیگر خانه که در ناحیه ورزاب قرار دارد، دهه هرنگان دوستان، دهه هرنگان نزد جماعت. نقطه جای خوب اکه بینیم بردار عبارت از 2 حجره یعنی که 2 کمناته و 4 سوتیق دیگر زمین دارد. 200,000 سومانی نرخ خانه رفته است. رقم‌های 005 44 79 79 و دستی اکه و پلوس 7 این رقم‌های روسی است. 910 213 12 شد. سه باشد دوستان در این واتساپ معامله دوره کخنی حمام حجت خانه یوش هسته. حجت ها 100% دوستان در مسئله آب و برق خلاص تنقیسی نمیکشن شما، اما دو طرفش محکم کرده گه میخونه را 4 طرف محکم نیست، دو طرفش هویه دو طرف دیگهش محکم کرده. یک بریم بینیم بردار خونه بد نیسته، البته با خودش معلوم نوره حتی زنده کرده پیشکشتون میکنیم نصیب باشه بردارو اکوس جیلن شما مرامت کنین کسی خریدار است. با اعلانی پنجم میگذاریم. اعلانی پنجم چیه بردارو؟ یک تیگر خانه فروشی در ناحیه دنغره در بولیانی پایان دوستان بینین وابش کپیک 8 سوتیق زمین پلوس همه ایبو 3 در خانه با نرخ 160,000 سومانی. کامنت کردن من از این راضی بردارو که اگه خانه چند قی باشد مقصد ارزون تر پیشکش ممکن مینه مرحمت 160 میگه 3 کمناته اگه پلوس 8 سوتیق زمین و 8 سوتیق زمین شما روی نرخ نورا خطون خید که اگه بردارو در بسیار جا خوب. رقم 908 83 23 22 به خاطر نرخ همین خانه بردارو حتما لایک را بزنید. فکر عقیدتون کنی بنویسین که همین خانه می ارزد یا نه. اگه خود شما دیده استین بردارو خانه لوکس نیست، یعنی که منتاج کتور این منتاج کتور هم نداشته است داشته. خب ریمونتش بردارو مقصد دیگه 100% نیست، همون نه که در نشته نزدی راه کلان مکتبم هست، مغازه مسجد بیمارخانه همش نزدیک میگه. حجتش باشد فقط قرار دارد، حجت پره کرده میدی هم میگه خدیم یکه خانه پاتالوگ منتاج کدور کردگی بردارو زر وجده ساز ندیدمش کامera کم و کم در خیره اگه خیلی میگذره بردارو قوقشه با دیلتون نگیرین که کامera خیره آمده ایسوسه توغوری ها. بایلونی ششم میگذاریم. یک تو دیگر کوارتیر فروشی در دوشنبه انیقترش در فابریکه لنینگراد عبارت از 2 حجره و در ششم آشیانه 57 متر کوادراتی لیکن کاروبکای بردارو گفتم اونتون 57 متر کوادراتی 340,000 فکر تو نایسین خوشمندم در کامنت. رقمان پلوس 992 757 77 99 11 واتساپ که و هم دستی مرحمت کنید زنگ بده. ریمونتش bez ریمونت با حسابی کاروبکای این حال پاوراتی لنینگراد سری راه خلاص دوم پشتی بوشیدگی لیفت دورا آدما ریمونت کردیسن خم شبن برآوردگی خم شبنش برآوردگی اگه میگیری با خودت کمتر دیگر از خود داره. اگه بینی ایلونی هفتم چیه؟ ایلونی هفتم باز یک دیگر کوارتیر فروشی در دوشنبه اینش باشد در ناحیه رودکی داخل میشه دوستان. چه خیلی که خودتون دیدستین عبارت از 2 حجره انایش باشد 54 متر کوادراتی خدی خانه در دویم آشیانه قرار دارد دوستان. دوم هشتاشانه اگه خلاص با نرخی 300,000 سومانی و معامله کرده می شود. باز از نام کانال هفتو تبه رقم 903 52 77 22 دوستان رقم های دستی و 007 باز 07 49 72 انایده واتساپ دوستان. تمام شرط شرایط زندگی را هسته مقصد مسئله حجت گزارش مشکل نمیشه روی کامنت شما همین خانه ها ارزان تر مقصد خوب فقط خریدار باشین زنگ بزنین بردارو معامله کرده میشه با از نامی کانالی ما مرحمت کنین بردارو. با ایلونی هشتم میگذاریم. ایلونی هشتمون بهترین خانه که دارای 2 سوتیق زمین و 3 حجره دیگر دارد. خانه را که سستین شختون دیدستین چه خیلی حالت دست قرار دارد. انا
коробкае ки 350,000 аст бардоро бо уда ба камиш 150,000 расход мекунӣ. лучши метавонӣ ки ҳамин хона ра бихаред. 410,000 агар зуртон бираса маҷбур то намекунам, яъне кардам наметавонам маҷбур. 3 комната 2 сотиқ замин 552 64 1001 WhatsApp яка ва ам дастие. Мошини ремонт кардаги ноҳияи Фирдавсиде маҳаллаи Гулбута 3. маҳаллаи Гулбута 3 дар хона дорад. Азар дар гап занем агар хато карда бошам бардоро ин хавхаш аҳамият натен. Байлон наҳам мегзарем. хуб боз як хонаи арзонтар ки бинем бардоро абмен мешава, яъне ки иваз карда мешава ба ягон автомобил, ки хона худаш иборат аз 2 ҳуҷра ва 6 сотиқ замин аст. Ремонташ ба ҳисоби коробка, дарунаш монтажкаду кардаги бардоро хулас 6 сотиқ дорад 250 та. Ягон тамғаи автомобил ё ки электромобил чи хеле ки усуш ай худи шумо вобастагӣ дора, ҳамин рақамон 96 44 44 56 та занг бизанем бардоро ба мошина миваз мекунем. мега хай ага мошина 300,000 аш мети бардоро бо 50,000 қарзор меша. аки ай хитом вобастагӣ шир мена маравад кен дар ноҳияи Сино дохил мешавад. Душанбе фикр мекунем ки бад нест. байлони даҳум мегзарем дӯстон. хуб 15 та хона ягон ҷо нагрезен, фақат лайкҳоро бизанед, навомагиҳо меҳмонон мақсад подписатсия кунед дар канал. дар кадом нуқтае ки бардоро набошад метавонед ки шумо да муроҷиат кунед. дар аввали навор ва дар охир гапома заагем барои реклама кардан ҳатман муроҷиат кунед бардоро. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад. иборат аз 2 ҳуҷра 3 сотиқи замин ва 300,000 сомонӣ боз таргават мекунем, мега яъне муомила мекунем. рақамон 987 32 72 90 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. ремонтш бошад аллака ба шумо маълум. хона мошине тарафи зардбор дай бардоро. заминаш бошад аз 3 сотиқ иборат аст. боқӣ монда маълумотро марҳамат бардоро занг бизанем бипурсен. байлони 11 мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. аниқтараш аки 112 микрорайон и дар ноҳияи Сино дохил меша бардоро. чихе хитон дистем бардоро. деҳаи Ҳуснобод иборат аз 3 ҳуҷра ва 2 сотиқ замин. хона вороди бад нест. ҳамом кухни ҳоҷатхона дар ин масъалаҳо мақсад танқисӣ намекашед шумо. кушодаки қишру фақат масъалаи маблағша 350,000 сомоние. рақамон 900 01 41 98 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. фақат занг бизан харидори ҳаққӣ. кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ёш мушкил намеша мега. хуб бучка ва битони 10 тона ага. рост я вишам худом нафаҳмидам. байлон 12 мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Варзоб, деҳаи Чорбоғ. ин хона бардоро иборат аз 2 ҳуҷра ва 8 сотиқи дигар замин дорад. бине хитонака. хонаш хонаи заминӣ, нарх навои дастрас, 2 та рақам дора камон 408 93 83 83 WhatsApp ва 009 81 43 43 айда моша ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. маълумоти пуррара дами рақамҳои охираш 43 бардоро занг бизанед бо мегатон. дар Варзоб гес мега назди терминали Чорбоғ дӯстон 300 метр мақсад ҳам разница роҳ фарқ мекунад. транспорти 26 27 мерава бардоро лаби дарё иборат аз 2 ҳуҷра ҳамагӣ бошад 8 сотиқ замин бо нархи 220,000 сомонӣ. байлони 13 мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Ҳисорҷон, деҳаи Уртабуз, яъне Ганҷрез ҳам мегам бардоро баъзиш. хуб иборат аз 3 ҳуҷра ва 7 сотиқ замин дорад бо нархи 250,000 сомонӣ. бинен ремонт шака кардаги ҳоз шумо хитом мебинен ака 100% ки бигем тайёр нест ай хона. хонаи ремонт кардаги ҳам дора. рақамон 974 фикр мекунем ки мегафон аст 60 55 60 WhatsApp яка ва ҳам дастида марамад ака уда занг бизанен. харидори ҳаққӣ бардоре ки дар ҳисор ҳастен мехоҳем ки ба ми чӣ хел гумтонак бардоро
гапзанаш ҳалбаштам. Дӯстон, ака каматон шӯхиям дар кора гапо кадом вақт намай печа рости гап, ака гапа задан намезанем, мо туғри намегира, охе 15 та эълон нақл канда хела вақт мегзара. Неки азри зиёд. Хонаи фурӯшӣ бинен, ака дӯстон. дар Ваҳдат, дар раёни Эскигизар, ҳам хеле раён дорад, дар раёни Эскигизар дохил мешавад, яъне иборат аз 3 комната ва 8 сотиқи замин, 330 ташкилиста ба ғишти пухтаги чихе хитон дидестен дӯстон, ғишти пухта хатия дар тезо часпонаги мақсад ҳама ништияк 330,000 рақамо 005 55 69 85. хуб, WhatsApp яка ва ҳамдастӣ аз роҳи мошин бардоро 150 метр фарқ мекуна, мактабаш бошад 200 метр дуртаракай. ами қаро разница дора. Ба эълони 15 ҳам мегзарем, 150 метр ҳам бардоро қараи дур нест. Ду пачка семчка хурда мем, уже вақт мегзара. хуб, хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, деҳаи Наврӯзи 2 меган, иборат аз 2 ҳуҷра ва 5 сотиқи замин. Бинехтон дӯстон. Агар очам дора, анаи чи овай 275,000 сомонӣ нархи хонара мегад. рақамо 969 23 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. марҳамат кинен занг бизанед, фақат харидори ҳақиқӣ. ду дар хона, як калидор дигар, кухни, ҳамом, ҳоҷатхона, обу свети доимӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Наврӯзи